дар он роҳбарияти вазорату идораҳои марбут ба соҳаи ҷавонон суханронӣ мекунанд. Муфтии муаззами миллат дар ҳамаи баромадҳояшон пайваста қайд менамоянд, ки ҷавонон ояндаи Тоҷикистонанд ва чунин форуму ҳамоишҳо масъулияти ҷавононро бештар мегардонанд ва дарк менамоянд, ки воқеан ҳам қишри созандаи кишвар ҳастанд ва минбаъд он гуфтуҳои пешвои муаззами миллатро дар амал татбиқ намоянд. Ҳама арзишмандтарин сазоворгардонӣ барои ман тӯли солҳои 2020-2022 ду маротиба сазовор гардидани стипендияи президентӣ ба ҳисоб меравад ба унвони гирандаи стипендияи президентӣ ва мо ҷавонон сараввал миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки барои мо ҷавонон чунин шароитҳоро фароҳам месозанд ва барои расидан ба қуллаҳои баланди илму маърифат моро роҳнамоӣ мекунанд.